пешаи видеоро сар кардан як канали модарро тавсиятон метем. Модари беҳтарин неъматай. Дар бораи чӣ кор мекунад, влогҳои беҳтарин мекунад. Ай шумо қин нест, просто телефонтонро мегирен, дар ҳамаи поиски ютуб мезанен. бародаро оқа қини нестай. Не ки ин модар ай мо хурсанд мешав, беҳтарин мешав. ба ҳамин хотир дар поиски ютуб мезанен модари тоҷик тж мезанем. бародаро мебурад, инҷа доз мебурад. Медурен видеоҳои беҳтарин дорад, тамошо мекунен. Просто як подписатсия мекунен. Подписчикои азиз, апо, хоҳаро, ако, ҳама одамое ки дар мо подписатсия кардаги, яъне моро тамошо мекунанд ва аю одамое ки моро тамошо мекунанд подписатсия кардаги нестанд, хоҳиш мекунем ки ҳамоам подписатсия кунанд, зеро оно видеороликҳои моро тамошо мекунанд. имрӯза видеои мо дар бораи ки ай мо подписатсия мекунад. пеш вақтам эфир мекарданд, мегуфтанд ки кӣ мекунад, ҳамира роҳша наёфтанд. Не ки имрӯз мо роҳша ёфтем, чӣ хел бинем ки кӣ подписатсия кард ё кӣ дар мо подписатсия кард. видеоролика то охира тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмем. пешаи видеоро сар кардан як додар мода муроҷиат кард ки соатош буд шидагия, подписчик намераса 700 дона. ком одаме ки дар ин канал подписчик ҷамъ кунад 700 дона, 600 соат ҷамъ карда метиҳаш. барои ҳамин ҳаракат кунен, ҳамин додарам соатош буд шидагия, подписчикош шава, бо беҳтарин мешава. ай шумоам дастгирӣ мешава, ай додарам як дастгирӣ мешава. мегзарем ба қисми видео. медуроен официални сайти худтон. вақти сайтон дуромадем, ин ҳаме ҷойҳои видеоатон, ҷои монетизатсия ҳамиҷа миен. главнира меҷахен, ин ҳам поёнда нови подписчикия. нови подписчики, бародаро, афо. ҳамира показат висех мекунем. ина вақти показат висех кардем. немеҷа ина 90 рӯзи пеш кимада шидагия, ҳамаш омадагия дар ман. ина бародаро инҷа ҳамаш омадагия, ки шидагия. ки шидая ман нашидам, ёшам аст. ина 7 рӯз пеша мегирем. ина 7 рӯз пеш ин одам омада шидагия. ина бо 28 рӯз пеша мегирем, ки шидагия мада. ина 28 рӯз пеш ина одамо шидагия. не одамое ки подписатсия наистагия, одамо шидагияну ман нашидамшон. я намедонам, ай Америка бошон, ай чӣ бошон. ба ҳамин хотир ина ёдам ман вообще ягон чита шидагӣ нестам. ай немиҷа медуроен, мефаҳмен, ягон мефаҳмен. видеоро лайк монем, поделитсия кунен. агар ҳамин видео активности лайкс просмотрш нормални боша, дафъаи оянда ман видео мекунам, ай 1000 просмотр ту чанд қа сум кор мекунӣ. дар ком видеот сум бисёр кор мекунӣ, дар ком видеот кам. ҳамаи ҳамира ман ишон метавонам. блогерҳое ҳастанд ки мегӯянд ки мақсад ишон дода намешавад. чиза не ки ман ёфтам ҳамун роҳша ки ишон метиҳӣ, ай 1000 просмотр чанд қа сум кор мекунад. бароям боқӣ сарбаланду хонобод бошем, зинда бошем.